салом дӯстони хубам, чун ҳамеша дар ҳамин вақту соат ман шалоигулхоҷа бо сархатти рӯйдодҳо дар канори шумо азизон ҳастам. имрӯз 26 октябр дар пасманзари шикояти сокинон аз камбуди барқ аз дастури Эмомалии Раҳмон барои таъмини мардум бо барқу гармӣ мегӯем. соли оянда муҳоҷирон барои патенти кор дар Русия бояд пули бештар бидиҳанд. ихроҷи даҳо зодаи Тоҷикистон аз Санкт-Петербург ва афзоиши боздоштҳо дар Москав ва дар душанбе ҷашнвораи навбатии оши Палавро доир мекунанд. хабарҳои дигарро низ дорем. Президенти Тоҷикистон зимни баргузории ҷаласаи ҳукуматӣ дастур додааст, ки музди меҳнат, кӯмакпулиҳо ва дигар пардохтҳои иҷтимоӣ аз буҷети давлатӣ саривақт ва ба пуррагӣ ба сокинон дода шавад. иҷлосият дирӯз баргузор шуд ва дар он Эмомалии Раҳмон иҷрои бетаъхири супуришоро талаб намудааст. ӯ ҳамчунин таъмини аҳолӣ бо барқу гармиро дар мавсими тирамоҳу зимистони соли 2021-2022 супориш додааст, дар ҳоле ки тақрибан як моҳ ба ин тараф сокинони манотиқи мухталифи Тоҷикистон аз камбуди барқ азият доранд. онҳо мегӯянд, чунин вазъият шароити онҳоро бад кардааст, вале ширкати барқи тоҷик мисли ҳамасола хомӯш намудани барқро ба хотири таъмиру омодагӣ ба зимистон рабт медиҳад, сабабе ки мардум баҳонаи беш намедонанд. соли ҷорӣ аз ҳудуди Санкт-Петербург барои вайрон кардани қоидаҳои будубош 524 нафар шаҳрвандони хориҷӣ ихроҷ шуданд. мақомоти ин шаҳр мегӯянд, аз ин миён 80 нафарашон зодагони Тоҷикистон буданд. ин омор дар ҳоле эълон шудааст, ки то моҳи июни соли 2021 аз сартосари Русия 8600 муҳоҷирро берун карданд. 1200 нафари дигар дар боздоштгоҳҳои муваққатӣ мунтазири интиқол ба ватанҳояшон мебошанд. дар айни замон ба гуфта ҳомиёни ҳуқуқ боздошту ихроҷи муҳоҷирони тоҷик дар Москав низ зиёд шудааст. ҳуқуқшиносони маркази тонг ҷаҳонӣ танҳо дар давоми 10 рӯзи ахир ихроҷи ҳудуди 50 зодаи Тоҷикистонро ҳисоб карданд. нархи сӯхти дизелӣ дар Тоҷикистон бо қимати бензин баробар шудааст. ба навиштаи хабаргузории Спутник, дар чанд рӯзи ахир қимати солярка 60 дирам афзуда ба 10 сомониву 80 дирам расидааст. нархи бензин низ 20 дирам зиёд шуда, вобаста ба навъаш аз 10 сомониву 80 дирам то 11 сомониву 20 дирамро ташкил медиҳад. марҳила ба марҳила болоравии нархи маводи сӯзишворӣ дар кишварро ҳафтаи гузашта ширкати Газпромнефт Тоҷикистон низ пешгӯӣ карда буд ва сабабашро ба афзоиши қимати маҳсулоти нафтӣ дар кишварҳои содироткунанда аз ҷумла Русия пайванд дод. болоравии нархи сӯзишворӣ дар Тоҷикистон ҳамеша мояи нигаронии сокинон будааст. дар пайи гарон шудани нархи маводи сӯхт, арзиши роҳгиро ва хӯрокворӣ низ боло меравад. бозбинии аризаи шикоятии пайвандони ду шаҳрванди Тоҷикистон, ки дар Қирғизистон ба ҳабси абад маҳкум шуданд, 4 ноябри соли ҷорӣ сурат хоҳад гирифт. қаблан эълон шуда буд, ки додгоҳи таҷдиди назар 19 октябр баргузор мешавад. додгоҳи ноияи лайлаки Қирғизистон моҳи сентябри имсол Абдурозиқ Абдуқаҳоров ва Аскар Юнусовро дар пайванд ба муноқишаи мусаллаҳона дар марз ба ҳабси умрбод маҳкум кард. онҳо шаҳрвандии Тоҷикистонро доранд, аммо дар деҳаи борбудуки Қирғизистон зиндагӣ мекарданд. ин роҳест, ки аз як тараф Тоҷикистон ва аз тарафи дигар Қирғизистон ҷойгир мебошад. Абдуқаюм Юсуфов, вакили шинохтаи тоҷикро рӯзи 25 октябр дар оромгоҳи Сариосиёи Душанбе дафн карданд. ӯ 2 рӯзи пеш дар шаҳри Тамбови Русия бар асари фишори баланди хун даргузашт. Юсуфов 61 сол дошт. Фаридун Юсуфов, писари ҳуқуқшинос, гуфт тобути падарашро дар нимаи дуввуми 24 октябр аз шаҳри Тамбов ба Душанбе оварданд. ҳамкоронаш дар гузашти Абдуқаюм Юсуфовро бохти бузург донистанд. ӯ дар чанд парвандаи пурсару садо, аз ҷумла қазияи Ғаффор Мирзоев, фармондаи пешини Горди миллӣ ва раиси собиқи оҷонсии мубориза бо қочоқи маводи мухаддир вакили мудофеъ буд. шумо
ҳамун сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. додгоҳи шаҳри Мюнхен зани олмониеро ки иҷозат додааст як духтараки язидӣ аз ташнагӣ бимирад ба 10 соли зиндон маҳкум кард. ӯ ба узвият дар гурӯҳи давлати исломӣ дар Ироқ талош барои куштор, ҷиноятҳои ҷангӣ ва ҷиноят ба зидди башарият гунаҳгор дониста шудааст. муҳокимаи вай рӯзи 25 октябр сурат гирифт. муфаттишони олмонӣ мегӯянд муттаҳами 30 сола ба ҷиноятҳо бо номи Дженнифер ба бераҳмии шавҳараш як ҷангҷӯи доиш чашм пӯшидааст ки духтараки 5 солаи язидиро барои тарк кардани ҷойи хобаш зери офтоби сӯзон баста мондааст. ӯро соли 2018 ҳангоми бозгашташ аз Олмон ба Сурия дастгир карданд. зани 30 сола ба гуфтаи муфаттишон ҳамчунин узви пулиси ахлоқи доиш дар шаҳрҳои Фаллуҷа ва Мусул будааст ки назорат мекунанд то ҳамаи занҳо бурқаи сиёҳ дошта бошанд. доситони кӯли Олмон аз додгоҳ тақозо карда буд ки ин занро ба зиндони якумрӣ маҳкум кунад. вазорати тандурустии Тоҷикистон сару садоҳо дар бораи хуруҷи бемории зарпарвин дар кишварро рад кардааст. Наврӯз Ҷафаров сардори раёсати амнияти бедоштии вазорати тандурустӣ ба Азия плюс гуфтааст, вазъи эпидемиологӣ дар кишвар мӯътадил буда, асосе барои ташвиш нест. қаблан сокинон аз афзудани шумораи гирифторон ба бемории зарпарвин ва ё гепатити А ва зиёд шудани беморон дар беморхонаҳо изҳори нигаронӣ карда буданд. Наврӯз Ҷафаров афзудааст, бемории зарпарвин мавсимӣ буда بیشتر از همه در نسبت آن کودکان سنی از 3 تا 14 ساله آسیب پذیر می‌باشند. нархи патенти корӣ барои муҳоҷирон дар вилояти Омск баланд бурда мешавад. хабаргузориҳои русӣ менависанд ки парлумони вилоятӣ дар ин маврид лоиҳаи қонунро тасвиб намудааст ки тибқи он аз соли оянда муҳоҷирон бояд барои патент беш аз 4000 рубл пардохт кунанд. дар ҳоле ки имсол арзиши патент дар вилояти Омск 3890 рублро ташкил медиҳад. ҳамин гуна нархи патент дар вилояти Тюмен аз 5896 ба 6203 рубл афзоиш дода мешавад. дар Новосибирск ҳам ба арзиши патент дар соли оянда 247 рубл илова хоҳад шуд. ҳамасола тақрибан 2 миллион нафар муҳоҷирон дар Русия бар асоси патент кор мекунанд. ин ҳуҷҷат аз зодагони Тоҷикистону Узбекистон, Украина ва Озарбойҷон ва Молдова талаб карда мешавад. Русия соли 2015 муқаррароти доштани ҳатмии патенти кориро ҷорӣ кард ва буҷаи он кишвар ҳар сол аз ҳисоби пардохтҳои муҳоҷирони корӣ миллионҳо доллар фоида мебинад. муҳоҷироне ки бепатент кор мекунанд ҷарима ва аз қаламрави Русия ихроҷ мешаванд. мақомоти рус соли оянда аз ҳисоби додани патент 90 миллион рубл фоида ба даст оварданист. бармегардем ба Душанбе. дар номои соли ҷорӣ 69 мусофир ба масъулони фурудгоҳи Душанбе оиди гум шудан ва ё наомадани бағоҷи худ ва дигар мушкилоти марбута муроҷиат карданд. дафтари матбуоти фурудгоҳи пойтахт мегӯяд феълан ба 67 чунин шикоят ҷавоб доданд. ба қавли манбаъ дар ин муддат ба зиёда аз 600 000 мусофир хидмат расонида шудааст ки нисбат ба соли гузашта бештар мебошад. парвозҳо дар фурудгоҳи Душанбе аз ҷониби 14 ширкати ҳавоӣ ба шаҳрҳои мухталифи Русия, Узбекистон, Қазоқистон, Олмон, Туркия, Ҳиндустон ва Имороти Муттаҳидаи Арабӣ анҷом дода мешавад. бо таваҷҷӯҳ ба сахттар шудани маҳдудиятҳо дар Русия вобаста ба пандемияи коронавирус, феълан дар ҷадвали парвозҳо ба ин кишвар тағйирот ба мушоҳида намерасад. халабонҳои фирории афғонистонӣ дар Тоҷикистон ки барои сафар ба Амрико омодагӣ мебинанд мегӯянд пайвандонашон дар Афғонистон зери фишори Толибон қарор доранд. 143 халабони афғон рӯзи 15 август ба Тоҷикистон фирор карданд ва ҳоло дар осоишгоҳе дар канори Душанбе нигаҳдорӣ мешаванд. онҳо рӯзи 23 октябр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд ки санадҳояшон барои сафар ба Амрико омода шудааст ва шояд ба зудӣ аз Тоҷикистон берун раванд. рӯзи 22 октябр
хабаргузории Reuters аз қавли мақомоти амрикоӣ навишт, ба зудӣ ҳамаи тахминан 150 халабони афғонистониеро, ки дар Тоҷикистон паноҳ бурданд, интиқол медиҳанд. дар душанбе ҷашнвораи навбати оши палав баргузор мешавад. Ба гуфтаи шаҳрдори ин чорабинӣ 30 октябр дар Наврӯзгоҳ ташкил мегардад. барои ширкат дар ҷашнвора ошпазҳо аз 4 ноҳияи пойтахт, вилоятҳои Суғду Хатлон ва навоҳии тобеи марказ даъват шуданд. ҳамчунин иштироки ошпазҳо аз Узбекистону Афғонистон ва Русия низ дар назар аст. шаҳрдорӣ мегӯяд, оше ки дар ҷашнвора пухта мешавад, ба кӯдакистонҳо ва хонаҳои пиронсолон тақсим мегардад. соли 2016 ЮНЕСКО, Бунёди илм ва фарҳанги Созмони Милали Муттаҳид оши палавро ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддӣ ворид кард. ин пешниҳод аз тарафи Тоҷикистону Узбекистон ироа шуда буд. бархе аз ошпазҳо мегӯянд, баробари ҷаҳонӣ шудани оши палав таваҷҷӯҳ низ ба ин ғизои маъмул дар Тоҷикистон зиёд шудааст. бинандагони азиз, ҳоло бароятон дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ медиҳам. Бонки миллӣ имрӯз 26 октябр $1.11.24 ва 1 евроро 13 сомониву 5 дирам таъин намудааст. қурби рубли русӣ имрӯз низ боло рафтааст. 1000 рубл 160 сомониву 30 дирам арзиш дорад. дӯстони азиз, за дақиқае ки дар ихтиёр доштаем ба поён мерасад. бо сипос ки ҳама рӯзаморо тамошо мекунед. ёдатон наравад, дар пеш барномаи хабарӣ дорем ки 3 соат пас тақдими шумо мешавад. то мулоқоти навбатӣ خود را ایجاد کنید.